ассалому алайкум бинандагони азизу арҷманд. Нашри навбатии барномаи иттилоотии пайғом манзури шумост. Инак дар барномаи мо тамошо кунед. дар ҷараёни сафари корӣ ба шаҳри босонии Панҷакент муовини якуми раиси ҳизби халқии демократии Тоҷикистон Маликшо Неъматзода, муовини раиси вилояти суғд Зуфар Исмоилзода, раиси кумиҷроияи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар вилояти суғд Ҷаҳонгир Салимзода бо ҳамроҳии раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода аз қисмҳои низомӣ ва сарҳадбонӣ дидан намуда, ҳамзамон бо фаъолияти кумиҷроияи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент шинос шуданд. Инчунин меҳмонон бо собиқадарони меҳнат ва кӯдакони имкониятшон маҳдуд мулоқот доир намуданд. Мутаваҷҷеҳ бошед ба гузоришҳои мо. муовини якуми раиси ҳизби халқии демократии Тоҷикистон Маликшо Неъматзода бо сафари корӣ ба шаҳри босонии Панҷакент омад. ӯро муовини раиси вилояти суғд Зуфар Исмоилзода, раиси кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар вилояти суғд Ҷаҳонгир Салимзода ва раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода ҳамроҳӣ намуданд. Меҳмонон аз бинои кумиҷроияи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент боздид намуда бо кормандони ин ташкилот мулоқот гузаронинданд. таъкид шуд ки шаҳри босонияи Панҷакент ки шаҳри таърихиву сайёҳӣ ва мардумонаш бошанд шахсони бофарҳангу бомаданият ҳастанд. Кормандони ташкилот дар фаъолияти кории хеш пеш аз ҳама дастгирии мардум буда беҳтарин анъанаҳои миллӣ, таърихӣ ва фарҳангиро эҳё ва ҳифз намоянд. Инчунин кормандон барои пешрафт ва зиндагии шоистаи мардум корҳои тарғиботиву ташвиқотии ватандӯстиро пеша намоянд. ҳамзамон меҳмонон аз коргоҳи дӯзандагӣ ва сехи қандодии ташкилот ки дар таххонаи бино ҷойгир аст дидан карда бо онҳо аз фаъолияти имрӯзашон пурсон шуданд. ҷоизи зикр аст ки дар ин ҷо зиёда аз 30 нафар бонувону духтарон бо кори доимӣ таъмин буда бо дӯзандагӣ ва истеҳсоли ҳар гуна шириниҳо машғул ҳастанд. пешниҳод гардид ки насли навро ба дӯхтан ва ба бар кардани саролибоси миллӣ, эҳёи анъанаҳои неки аҷдодӣ, дӯст доштани ватан ва саҳм гузоштан дар корҳои ободонии диёр ҷалб намуда ба роҳи рости зиндагӣ ҳидоят намоянд. ҳизби халқии демократии Тоҷикистон ҷиҳати расидан ба ҳадафи олӣ, зиндагии шоистаи мардум ва пешрафти Тоҷикистон саъю талош хоҳад кард. гузориши Муин Саата Мулоева ва Исмоилҷон Холов. محترم رئیس، هر شخصی قسمی حربی بخشنده به تشریف شما صف آراستند. سردار ایستاد، معاون یکمی کماندیر قسمی حربی پتپالکان خواجه‌زاده. سلامت باشید آزاد. در شرایط امروزه نیروهای مسلح جمهوری تاجیکستان همچون سپر برای حفظ مرز و بوم کشور دستاوردهای استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان و وحدت ملی صادقانه خدمت می نمایند. در جریان سفر کاری معاون یکم رئیس کمیسیون حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان ملکشو نعمتزاده، معاون رئیس ولایت سوغد زوفر اسماعیلزاده، رئیس کمیسیون حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان در ولایت سوغد جهانگیر سلیمزاده با همراهی رئیس شهر عبدالخالق خالقزاده از قسم‌های نظامی و سرحدی مستقر در شهر پنجکین دیدن نمودند. نخست در قسم نظامی 05 170 وزارت مدافع جمهوری تاجیکستان هیئت نمایندگان حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان، مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ولایت سوغد و شهر پنجکین با شرایط‌های معیشی، آمادگی حربی و دیگر مسائلی که با فعالیت این قسم حربی مربوط است شناخته شدند. با آنها اطلاع داده شد که واقعاً از طرف حکومت جمهوری تاجیکستان در اساس دستور و سپارش‌ها وظیفه گزاری‌های پرزیدنت جمهوری تاجیکستان سرفرمانده عالی قواهای مسلح کشور امکانیت‌ها در قسم‌های نظامی سال تا سال بهتر می‌شود. ضمن شناسایی با فعالیت این قسم نظامی از طرف معاون یکم
رئیس کمیسیون حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان ملکشاه نعمتزاده، معاون رئیس ولایت سوخت ظفر اسماعیل زاده، رئیس کمیسیون حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان در ولایت سوخت جهانگیر سلیم زاده و رئیس شهر پنجکن عبدالخالق خالق زاده با افسران و سربازان اطلاع داده شد که امروز رهبریت کشور شخصا پیشوای معظم ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان مسئله سال تا سال بهتر نمودن شرایط و امکانیت ها، تامین واسطه های ضروری، مهمات جنگی و دیگر مسئله هایی که به زندگی همروزه افسران و سربازان مربوط است تمام تدبیرها و غمخواری ها را روانه می سازند. اینجا برای هیئت افسران و سربازان یک دستورخانه ادانه آراسته شد. در قسم نظامی 05170 ضمن ملاقات با هیئت افسران و سربازان، نمایندگان کمیسیون حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان، مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ولایت سوخت و شهر پنجکن بار دیگر از هیئت افسران و سربازان دعوت به عمل آوردند که وطن عزیز خویش را دوست دارند، برای حفظ و محافظت آن همیشه آماده باشند. یکی از سربازان در این باره اندیشه هایش را چنین بیان کرد: منم داراترین آدم وطن دارم، کمی خود را نگویم کم، وطن دارم. من همدم حسن کمالویچ، خطکرده دانشگاه ملی جمهوری تاجیکستان، اعضای تشکیلات جمعیتی پیروان پیشوای معظم ملت، نگفتن آنها که شاگرد همین استادی بزرگوار ملکشاه نعمتزاده دست پرورده همین استاد. محترم حاضرین گرامی قدر، محترم رئیس شهر، محترم استاد عزیز، قدم مبارک شما را به قسم حربی 05170 خیر مقدم گفته اظهار منتداری خویش و کل سربازان شجاع وطن را به شما میرسانم. در قسم سرحدبانی کمیته دولتی امنیت ملی جمهوری تاجیکستان 0203 مستقر در شهر پنجکن، معاون یکم رئیس کمیسیون حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان ملکشاه نعمتزاده، معاون رئیس ولایت سوخت ظفر اسماعیل زاده، رئیس کمیسیون حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان در ولایت سوخت جهانگیر سلیم زاده و رئیس شهر پنجکن عبدالخالق خالق زاده با هیئت افسران و مرزبانان یک صحبت صمیمانه و همزمان آشکارا انجام دادند. با شرایط های خدمت، آمادگی نظامی و دیگر مسئله هایی که به فعالیت سرحدبانی مربوط است در نزد رهبریت و دیگر مسئولین دستور و وظیفه ها پیشنهاد گردید. در این ملاقات صحبت ها پیرامون آموزش و تطبیق پیام نوبتی پیشوای معظم ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان سرفرمانده عالی قوه‌های کشور با هیئت افسران و سربازان دستور داده شد که باید این برنامه مکملی رشد اقتصادی و اجتماعی که سیاست داخلی و خارجی جمهوری تاجیکستان را معین می‌کند تدبیرهای تبلیغاتی و معرفتی گسترش داده شود. واقعا این ملاقات و صحبت ها بار دیگر هیئت افسران و مرزبانان را وظیفه دار کرد که آنها باید در راه حفظ مرز و بوم کشور همیشه آماده باشند و اینجا با یک گذشت نظامی و تشکیل دستورخانه ادانه تاکید شد که این غمخواری ها من بعد نیست برای افسران و سربازان و آنهایی که در صف قوه های مسلح جمهوری تاجیکستان خدمت میکنند ادامه داده خواهد شد. گزارش عباس همرازاده و اسماعیل خالف.
яке аз самтҳои асосии сиёсати иҷтимоии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ин дастгирӣ намудани шахсони яккаву танҳо ва ниёзмандон мебошад. ҷиҳати дар амал татбиқ намудани дастуру супоришҳои асосгузории сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва вазифагузориҳои раиси вилояти суғд раҷаб аҳмадзода роҳбарияти мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлати шаҳри панҷакент тадбирҳои амалӣ меандешад. дар доираи ҳар сафари корӣ ба маҳаллаву ҷамоатҳои деҳот раиси шаҳри панҷакент аз вазъи зиндагӣ ва мушкилоти онҳо пурсон шуда кӯмаки молиявӣ низ мекунад. ин навбат дар доираи сафари кории намояндагони ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти суғд чанд нафар кӯдакони имконияташон маҳдуд ва шахсони ниёзманд аёдат карда шуданд. зимни холпурсӣ меҳмонон аз вазъи саломатӣ ва шароити зисти эҳтиёҷмандон пурсон шуда таъкид намуданд ки ғамхорӣ ва дастгирии шахсони имконияташон маҳдуд ва оилаҳои ниёзманд яке аз самтҳои муҳими сиёсати иҷтимоии роҳбарияти давлату ҳукумати кишвар ба ҳисоб меравад ва дар ин ҷода таи солҳои охир ҷиҳати боз ҳам беҳтар гардидани вазъи зиндагии онҳо пайваста тадбирҳои судманд амалӣ карда шуда ин қишри ҷомеа аз иқдому ташаббусҳои хайрхоҳонаи пешвои муаззами миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ҳамеша баҳравар ҳастанд. кӯдакон дар навбати худ аз ин амали некбинона изҳори хушнудӣ намуда барои таваҷҷӯҳ ва ғамхориҳои доимӣ миннатдории самимии хешро бо қироати шеърҳо баён доштанд. гузориши муин саата мулоева ва исмоилҷон холов. дар доираи сафари корӣ муовини якуми раиси ҳизби халқии демократии тоҷикистон маликшон неъматзода, муовини раиси вилояти суғд исмоил зуфарзода, чанде аз собиқадарони меҳнат ва шахсони бароиманди шаҳри панҷакент бо иштирокчии иҷлосии 16-уми шӯрои олии ҷумҳурии тоҷикистон шириншо шафоатов ва собиқадори ҳизб ҳакимбой маҳкамов мулоқот карданд. зимни суҳбат барои саҳми шоистаашон дар таҳкими сулҳу суботу осоиштагӣ ва тарбияи маънавии насли ояндасози давлату миллат изҳори миннатдорӣ баён карда шуд. зимни суҳбат шахсони бароиманди шаҳр аз баргузории иҷлосии тақдирсоз корҳои ободониву созандагӣ дар диёрамон рушди соҳаҳои иҷтимоиву иқтисодӣ дар шаҳри босонии панҷакент ибрози андеша карданд. қайд гардид ки иҷлосии 16-уми шӯрои олии ҷумҳурии тоҷикистон дар таърихи тоҷикон дар сулҳу суботи кишвар дар ташкили давлати ҳуқуқбунёду демократӣ ва ягона нақши босазо гузоштааст. меҳмонон ба шахсони бароиманд собиқадорон ки солҳои зиёд дар ин ё он соҳа фаъолияти пурсамар дошта саҳми худро дар пешрафти хоҷагии халқ гузоштанд ва имрӯз низ дар пешравию рушду устувории ҷомеа таълиму тарбияи насли нав ҳиссагузоранд изҳори сипос карда барояшон тӯҳфаҳои хотиравиро эҳдо намуданд. дар рафти мулоқот собиқадорон низ аз таваҷҷӯҳи доимӣ ва дастгириҳои пайвастаи пешвои муаззами миллат ва раиси вилояти суғд ва раиси шаҳри панҷакент изҳори сипос намуданд. гузориши муин саата мулоева ва исмоилҷон холов. идомаи барнома мутобиқи нақшаи кории мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлати шаҳри панҷакент раиси шаҳр абдухолиқ холиқзода дар ҷамоати деҳоти халифа ҳасан сафари кории навбатӣ анҷом дод ва барои вусъати корҳои ободонӣ истифодаи мақсадноки обу замин омодагӣ ба истиқболи 35-мин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон нақшаю вазифаҳоро муайян кард. бо мақсади сазовор истиқбол гирифтани 35-мин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон бо мақсади шиносоӣ аз рафти корҳои ободонӣ раиси шаҳри панҷакент абдухолиқ холиқзода ба ҷамоати деҳоти халифа ҳасан сафари корӣ анҷом дод. нахуст мавсуф аз фаъолияти соҳибкории носир амонов ки дар мавзеи маъруф бо номи автодром ҷойгир аст шинос гардид. инҷо соҳибкор мағозаи фурӯши масолиҳи сохтмонӣ ва лавозимоти барои таъмиру хонаву ошхона муҳимро таъсис дода
бо нархҳои дастрас ба фурӯш гузоштааст. мегӯяд маҳсулот истеҳсоли ватанӣ ву хориҷӣ буда кафолат дорад. раиси шаҳри Панҷакент барои фаъолияти минбаъда маслиҳатҳо дода барор таманнун намуд. дар мавзеи Хамиртепаи ҷамоати деҳотӣ Халифа Ҳасан барои 47 оилаи хоҷагии деҳаи хумгарони ҷамоати деҳотӣ Косатарош манзилҳои нави истиқоматӣ бунёд карда мешавад. он бо дастгирии мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр ва маблағгузории корхонаи муштараки Зарафшон амалӣ гашта, дар назар аст бахшида ба ҷашни фархондаи давлату миллат мавриди истифода қарор дода шавад. зимни шиносоӣ аз сатҳу сифати корҳои сохтмонӣ раиси шаҳр ба масъулин ҷиҳати босифат дар муҳлати муайяншуда ва бо тарҳу намои миллӣ сохтани хонаҳои истиқоматӣ дастур дод. инчунин дар ин ҷо раиси шаҳр бо сокинони маҳаллӣ суҳбати озоду самимӣ доир намуда аз зиндагии онҳо пурсон шуд. мардум дар навбати худ аз камбудиҳои ҷойдошта ба мисоли нуқтаи партовпартоӣ, таъмини обу барқ, набудани қабристон ва монанди инҳо ба роҳбарият арз намуданд. масъулин вобаста ба ҳалли мушкилотҳои ҷойдоштаи бошандагон вазифадор шуданд. дар деҳаи шӯрчаи ҷамоати деҳоти Халифа Ҳасан аз ҷониби соҳибкор бо мулло Союшов бунёди боғчаи кӯдаконаи муосир барои 500 нафар кӯдак пешбинӣ гардидааст. он дорои 9 ҳуҷра буда пас аз ифтитоҳ кӯдакон дар шароити хуб таълиму тарбия хоҳанд гирифт. раиси шаҳри Панҷакент барои тезоидани корҳо ва босифат анҷом додани он дастурҳо дод. бояд гуфт ки бунёди иншооти мазкур дар доираи татбиқи нишондодҳои паёми пешвои муаззами миллат буда дар ҷалби бештари кӯдакон ба тарбия мусоидат мекунад. бо бунёди ин кӯдакистони муосир масъалаи ҷалби кӯдакон ба муассисаҳои таълимии томактабӣ ва дар сатҳи хуб бо таълиму тарбия фарогирифта шудани онҳо як андоза ҳал хоҳад шуд. дар идомаи сафари корӣ ба ҷамоати деҳоти Халифа Ҳасан раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода аз корҳои сохтмонӣ дар муассисаи таҳсилоти миёнаи асосии рақами 1 деҳаи Деваштич боздид намуд. маълум шуд ки корҳои бунёдкорӣ вусъат ёфта имрӯзҳо устоҳо бо рангубор ва дигар корҳо машғуланд. ёдовар бояд шуд ки пудрачӣ ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Гулгон буда фармоишгар бунёди миллии иҷтимоии маблағгузории Тоҷикистон мебошад. бино дар масоҳати наздик 3 гектар сохта шуда дорои 2 ошёнаи таълимӣ иборат аз 10 синфхона ва як бинои иловагӣ иборат аз 3 синфхонаи замонавӣ мебошад. айни замон дар муассисаи имрӯза зиёд аз 600 нафар талаба таълим гирифта, наздик 40 нафар муаллимони бо таҷриба кору фаъолият доранд. таъкид гардид ки бо тарҳу услуби замонавӣ шароити хоса сохта ба истифода додани мактаби нав, инчунин бо ба ҷои кори доимӣ таъмин гардидани шаҳрвандон мусоидат хоҳад кард. бо иштироки раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода дар деҳаи Кабудсанги ҷамоати деҳоти Халифа Ҳасан маркази саломатии минтақавӣ ифтитоҳ ёфт. он бахшида ба 35-мин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон буда яке аз иншоотҳои муҳими иҷтимоиву ҷашнӣ ба ҳисоб меравад. бино аз як ошёна ва 6 ҳуҷраи корӣ иборат буда 11 нафар коркунони соҳаи тиб ба мардуми деҳа хизматрасонии олии тиббӣ хоҳанд расонид. маркази саломатӣ дар доираи лоиҳаи инкишофи барвақтии кӯдакон барои густариши сармояи инсонӣ дар Тоҷикистон бо дастгирии молиявии Бонки умумии ҷаҳонӣ сохта шуда барои қабул, тавсия ва табобати беморон шароит муҳайё буда утоқҳо бо таҷҳизоти муосири тиббиву табобатӣ муҷаҳҳаз мебошад. ҳамзамон дар ҳамин ҷо раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода бо кормандони соҳаи тиб мулоқоти озод намуда аз фаъолият ва шарту шароити корӣ пурсон шуд. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода бо фаъолияти муассисаи давлатии ниҳолпарварӣ шинос гардида бо масъулини соҳаи кишоварзӣ суҳбат намуд. таъкид гардид ки фаъолияти муассисаи давлатии ниҳолпарварӣ назаррас буда барои сарсабз намудани кӯчаву хиёбонҳои марказии шаҳр ва ҳудуди деҳот ҳамзамон дар парвариши ниҳолҳои мевадиҳанда нақши муҳим мебозад. дастур дода шуд ки боғдорону кишоварзон, раисони ҷамъиятҳои деҳот ва роҳбарони корхонаву ташкилотҳо ниҳолҳоро аз муассисаи давлатии ниҳолпарварӣ харидорӣ намоянд.
раиси шаҳри Панҷакент ҷиҳати истифодаи самараноки обу замин, бунёди боғҳои нав, ташкили корхонаҳои коркарди маҳсулоти кишоварзӣ, сабзу хурам намудани муҳити зист, вусъатбахшии корҳои ободониву созандагӣ дастуру тавсияҳо дод. ҳамзамон раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода аз корхонаи хурди коркарди биринҷ дидан намуд. дар ин коргоҳ бо насби таҷҳизоти гуногун нахуст шоли тоза карда шуда, пас он биринҷ истеҳсол карда мешавад. иттилоъ дода шуд, ки коргоҳ метавонад дар як шабонарӯз бештар аз 1 тонна шолиро тоза карда биринҷ истеҳсол намояд. сокини ҷамоати деҳоти Халифа Ҳасан Шаҳноза Шодиви 41-сола оиладор соҳиби 2 фарзанд мебошад. зимни сафари корӣ раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода ба хонаи ин модар барои дидорбинӣ рафта, барояш маводи озуқаворӣ, кӯмаки молиявиро низ супорид. шаҳноза, ки маъюби гурӯҳи якум мебошад, аз тарафи роҳбарияти мақомоти маҳаллӣ аробача низ тӯҳфа карда шуд. шаҳноза дар навбати худ барои чунин дастгириву ғамхорӣ ва ҳолпурсӣ миннатдории худро изҳор дошта, баҳри шукуфои диёрамон даст бар дуо бардошт. сокини кӯчаи баққолии шаҳри Панҷакент Нурмуҳаммад Самеҳов оиладор соҳиби 4 фарзанд мебошад. ӯ ҳамроҳ бо оилаву фарзандонаш суханони пешвои муаззами миллатро сармашқи кори зиндагиашон дониста, ҳар як ваҷаб замин ва обро самаранок ва оқилона истифода мебаранд. дар як сол 2 ва ё 3 ҳосили фаровонро ба даст меоранду бо ин восита даромади зиндагиашон ҳам беҳтару хубтар мегардад ва талош доранд, ки дар фаровонии бозорҳои истеъмолии мардум ва таъмини амнияти озуқаворӣ ҳиссаи сазовор гузоранд. зимни шиносоӣ раиси шаҳри Панҷакент таъкид намуд, ки имрӯзҳо истифодаи босамари замин, гирифтани зиёда аз 2 ҳосил аз он, истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ, захираи кофии маводи ғизоӣ ва таъмини бозорҳои мамлакат бо маҳсулоти тару тозаи кишоварзӣ аз деҳқонону кишоварзон масъулияти бештарро талаб мекунад. Нурмуҳаммад Самеҳов мегӯяд, заминро самаранок, оқилона ва мақсаднок бояд истифода бурд. таври пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иброз медоранд, замин боигарии асосии мамлакати мост. ояндаи ҷумҳурӣ, ояндаи халқи Тоҷикистон аз бисёр ҷиҳат бо он вобаста аст, ки муносибат ба замин дар мамлакати мо чӣ гуна ба роҳ монда мешавад. баробари истифодаи босамари обу замин Нурмуҳаммад Самеҳов бо чорвопарварӣ низ машғул аст. раиси шаҳри Панҷакент аз чорвопарвари ӯ ва чанде аз фермаҳои дигари ҷамоати деҳоти Халифа Ҳасан низ шинос шуд. чорводорони шаҳру деҳоти Панҷакент изҳор доштанд, ки дар заминаи дастурҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон талош мекунанд, то дар татбиқи ҳадафҳои асосии рушди соҳаи чорводорӣ дар кишвари маҳбубамон саҳми арзандаи худро гузошта бошанд. зеро чорвопарварӣ ин мусоидат ба таъмини амнияти озуқаворӣ буда, дар таъмини бозори истеъмолӣ бо маҳсулоти хушсифати гӯшту шир нақши муҳим мебозад. зимни шиносоии раиси шаҳри Панҷакент дастур дод, ки саршумори зотҳои манфиатовар зиёд ва парвариш карда шавад. дар муассисаи давлатии осорхонаи ба номи устод Абу Абдуллоҳ Рӯдакӣ зимни маҷлиси шӯрои илмӣ маърузаҳои илмии кормандони осорхона баррасӣ гардида, ҳайати нави шӯрои илмӣ тасдиқ ва нақшаҳо барои соли 2026 муайян шуданд. мутаваҷҷеҳ бошед ба гузориши ҳамкорони мо. дар муассисаи давлатии осорхонаи ҷумҳуриявии таъриху кишваршиносӣ ба номи устод Абу Абдуллоҳ Рӯдакӣ шаҳри Панҷакент маҷлиси навбатии шӯрои илмии осорхона вобаста ба ҷамъбасти натиҷаҳои фаъолият дар соли 2025, нақшаи вазифаҳо барои соли 2026 ва ҳамзамон баррасии як қатор маърузаҳои илмӣ баргузор гардид. маҷлиси шӯрои илмиро сарвари осорхонаи ба номи устод Абу Абдуллоҳ Рӯдакӣ Мақсудҷон Мизробзода ҳусни оғоз бахшид ва ба ҳозирин иттилоъ дод, ки дар партави дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва дигар дастурҳои мақомоти болоӣ аз тарафи кормандони осорхонаи ҷумҳуриявӣ ба номи Абу Абдуллоҳ Рӯдакӣ шаҳри Панҷакент дар соли 2025 як силсила тадбирҳо амалӣ шуда
برای اهل این آثارخانه با فهرست شهرهای جهانی هنرمندی وارد شدن پنجکент بوستانی و آمادگی با 35مین سالگردی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان خیلی افتخاری بزرگ است. در شورای علمی نخست معروضه علمی کارمند آثارخانه رجبزاده رسول در موضوع کتیبه های رنگنوشت مقبره محمد بشارا و اهمیت تاریخی آن ارائه گردید. در این معروضه تاکید گردید که واقعاً مقبره عصر میانگی محمد بشارا یکی از جایهای مقدس تاجیکستان به شمار رفته با محدث مشهور محمد بشارا بندار بوده. آن در دهه زیبا منظر مزار شریف در مسافه 9 کیلومتر از مرکز جماعت دیهاتی لایق شیرالی قرار دارد. ناطق اطلاع داد که واقعاً کتیبه های این یادگاری تاریخی با حرف های کوفی، نسخ، سلس، نستعلیق قرائت گردیده. خوشبختانه از طرف آثارخانه جمهوریوی به نام استاد ابو عبدالله رودکی در نتیجه تحقیقات ها اکثر کتیبه ها از نو پیدا و برقرار کرده شدند. در شورای علمی پیرامون موضوع چراغ‌های سردار در پنجکент عصرهای 9 و 13 در اساس بازیافت‌های نوین و حفریات باستانشناسی سالهای 2015 2022 با حاضرین معروضه علمی کارمند آثارخانه فیروز امینوف پیشنهاد گردید که او درباره این یادگاری‌های تاریخی با اعضای شورای علمی آثارخانه معلوماتی مفصل داد. همزمان در این شورای علمی پیرامون فعالیت اکسپدیسی جستجویی تحقیقات آثارخانه در سال 2025 گزارش مفصل پیشنهاد گردیده. درباره فعالیت شورای علمی آثارخانه نیز در سال 2025 مسئولین گزارش دادند. در شورای علمی نمایندگان حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان، شورای شهری حرکت وحدت ملی و احیای تاجیکستان، مؤسسه دولتی پایگاه باستانشناسی پنجکент سرس و دیگر عالمان و محققان پیرامون آموزش پیام پیشوای معظم ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان با مجلس عالی جمهوری تاجیکستان و دیگر مسئله هایی که بر رشد ساحه باستانشناسی، فعالیت آثارخانه و آمادگی به 35 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان اندیشه های خویش را ارزیابی نمودند. در مجلس سرور آثارخانه جمهوریوی به نام استاد ابو عبدالله رودکی حاضرین را با هیئت شورای علمی آثارخانه پیشنهاد و بررسی نقشه شورای علمی در سال 2026 و موضوعهای مهمی که باید در سال فرخنده و آمادگی به 35 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان مورد آموزش و بررسی در شوراهای علمی قرار گیرد معلوماتی مفصل داد و به حاضرین اطلاع داد که واقعاً سال 2026 برای کارمندان آثارخانه جمهوریوی تاریخ و کشورشناسی به نام استاد ابو عبدالله رودکی یک سال فرخنده وسعت کارهای آثارخانوی و به تماشابینان خاصه سیاحان داخلی پیشنهاد کردن بهترین نمونه های آثار نیاگان تاجیکان به شمار می رود. گزارش عباس همراه‌زاده و اسماعیل خالوف. ادامه برنامه اطلاعاتی پیام. سال تا سال زیاد شدن گرفتاران بیماری دیابت قند ما را وادار می سازد که با پیشگیری و تشخیص و طبابت آن اهمیت جدی دهیم. ادامه این موضوع در گزارش دیگری برنامه.
бемории диабети қанд яке аз бемориҳои музмин ва паҳншудаи замони муосир ба ҳисоб меравад, ки дар натиҷаи зиёд шудани миқдори глюкоза дар хун ба вуҷуд меояд ва сол то сол шумории гирифтории ин беморӣ дар ҷаҳон афзоиш меёбад. Ин беморӣ метавонад ба тамоми узвҳои бадан таъсир расонад. табиби эндокринологи маркази саломатии шаҳри Панҷакент Баротва Бивиҷон оиди бемории диабети қанд чунин маълумот дод. диабети қанд ин беморӣ мебошад, ки дар вақти норасоии инсулин дар организми одам ва ба баландшавии қанди хун дар организм оварда мерасонад. мутаассифона рӯз аз рӯз диабети қанд дар байни кӯдакон ва калонсолон зиёд шуда истодааст. дар таҳти назорати мо диабети қанди навъи 1 зиёда аз 250 нафар ва диабети қанди навъи 2 зиёда аз 600 нафар мебошанд. ба гурӯҳҳои хавфи диабети қанд дохил мешаванд синну соли одамоне ки аз 40 сола боло, шахсоне ки бо хешовандони наздикшон диабети қанд доранд, шахсоне ки вазни зиёдатии бадан доранд, шахсоне ки тарзи ҳаёти камҳаракат мебаранд, шахсоне ки фишорбаландӣ доранд. аломатҳои диабети қанд: якумаш ин обнӯшӣ ва пешобронии зиёд, хушкшавии даҳон, хирашавии чашмон, дарднокӣ ва сӯзиши пойҳо дида мешавад. пешгирии диабети қанд ин тарзи ҳаёти солим бурдан, дар як рӯз зиёда аз ним соат пиёда роҳ гаштан, аз одатҳои бад даст кашидан. одамоне ки синну солшон аз 40 сола боло бояд ҳар сол як бор аз ташхиси қанд гузаранд барои дарёфти бемаҳалли қанд дар организми инсон. табобаташ ин истеъмол намудани доруҳои қандпаскунанда ва маҳлули инсулинро дар зери пӯст ворид мекунад. диабети қанд бемории хатарнок вале то андозае пешгиришаванда мебошад. риояи тарзи ҳаёти солим, фаъолияти ҷисмонӣ, парҳези дуруст ва назорати мунтазами тиббӣ метавонад ҳар як шахсро аз ин беморӣ нигоҳ дорад. кормандони маркази ташаккули тарзи ҳаёти солими шаҳри Панҷакент ҳамарӯза дар байни аҳолӣ, хонандагони дабистонҳо, донишҷӯён, хоса сокинон корҳои фаҳмондадиҳиро оиди бемории диабети қанд хуб ба роҳ монда ба ҳар яки онҳо маводи иттилоотӣ тақсим намуданд. бемории диабети қанд ба табобат ва назорати ҷиддӣ зарурият дорад. шахсе ки ба ин беморӣ гирифтор мешавад ба тавсияи мутахассисон бояд аҳамияти ҷиддӣ диҳад. пешгирӣ ҳамеша беҳтар аз табобат аст. аз ин рӯ амал кардан кафолати саломатии фардои мост. гузориши Дилшода Ҳалимова ва Талабшо Тошев. маъмурият ва кормандони ширкати садо ва симо дар шаҳри Панҷакент ба раиси шаҳри Панҷакент муҳтарам Абдухолиқ Холиқзода бинобар даргузашти ҳамширааш Кайҳона Холиқова ҳамдардӣ ва тасаллият баён намуда ба аҳли хонавода ва пайвандони равоншод сабри ҷамил мехоҳанд. бинандагони азизу арҷманд, дар ҳамин ҷо барномаи иттилоотии пайғом ба поён мерасад. барои ҳар яки шумо саломатиро хоҳонем. хайр, шоду пирӯз бошед.